навиди бомдодии аз радиои озодӣ ки имрӯз 8 июл тақдими шумо бинандагони азиз мешавад. Умедворам рӯзатон бобарор бошад. Соат ба вақти программ расу 7 субҳ аст ва ман омода ҳастам ки чун ҳамеша хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро барои шумо бирасонам ва умедворам то охири суҳбат моро ҳамроҳ хоҳед буд. ҳавопаймои ширкати Somon Air тоҷикони дармонда дар Дубайро ба ватан меорад. Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон бо нашри як эълон мегӯяд парвози чартери фардо яъне 9 июл дар назар аст. Шаҳрвандон барои номнавис кардан бояд ба намояндагии дипломатӣ ва консулӣ дар Аморати Муттаҳидаи Арабистон яъне сафорати Тоҷикистон дар Абузаби ва консулгарии генералии Тоҷикистон дар Дубай муроҷиат кунанд. дар айни замон дар миёни 776 муҳоҷири дармондаи тоҷик ки аз марзи Қазоқистон оварда шуданд 70 нафарашон гирифтори бемории COVID-19 буданд. дар ин бора хабаргузори Азия Плюс бо такя ба манбааш дар бахши тандурустии вилояти Суғд хабар додааст. ба қавли расона ҳамаи онҳое ки дар танашон коронавируси нав ошкор шуд дар беморхонаҳои вилояти Суғд бистарӣ шуданд. манба гуфтааст муҳоҷирони гирифтор ба коронавируси нав асосан вилояти Хатлон мебошанд. Садҳо шаҳрванди Тоҷикистонро ки ба далели баста будани марзҳо дар Қазоқистону Ӯзбекистон дармонда буданд, рӯзи 4 июл ба кишвар оварданд. Шаҳрвандони бандмондаи Тоҷикистонро дар Қазоқистон Созмони ҷаҳонии муҳоҷират дар ҳамкорӣ бо ЮНИСЕФ ва бо ёрии Норвегия интиқол доданд. Созмони ҷаҳонии муҳоҷират дар изҳороти рӯзи 3 июл гуфт, кӯдакон ва модаронашон дар марз дар шароити сабрзуду бо дастрасии маҳдуд ба об, ғизо ва маводи беҳдоштӣ ва зери хатари гирифтор шудан ба COVID-19 муддате ба сар бурданд. ба сабаби набудани паноҳгоҳ муҳоҷирон дар зери ҳавои кушод ва гарм қарор доштанд. вазорати тандурустии Тоҷикистон хабар дод ки шабона рӯзи гузашта дар кишвар 53 ҳолати нави сироятёбӣ ба коронавируси нав тасдиқ шудааст. бо ин рақам шумори умумии беморон дар Тоҷикистон рӯзи 7 июл ба 6315 нафар расид. тибқи омори расмӣ то имрӯз 4965 нафар ё беш аз 78% гирифторони бемории COVID-19 дар Тоҷикистон шифо ёфта, 53 тан қурбон шуданд. шубҳаву гумонҳо ба омори расмии мақомоти Тоҷикистон дар бораи теъдоди гирифторон ба COVID-19 то ҳанӯз боқист, бахусус дар шароите ки кишварҳои ҳамсоя аз афзоиши теъдоди гирифторон хабар доданд. дар Тоҷикистон бошад омори беморон ҳафтаи сеюм аст ки рӯ ба коҳиш аст. дар Қазоқистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон чораҳои эҳтиётӣ ба хотири коронавирус аз нав пурзур шуданд, вале дар Тоҷикистон маҳдудияти хосе вуҷуд надорад. танҳо рӯзи 4 июл бо ризояти президенти Тоҷикистон барои надоштани ниқоби тиббӣ, паҳн кардани бемориҳои хавфноки сироятӣ ва нашри ахбори носаҳеҳ дар бораи коронавируси нав ҷазову ҷарима таъин шуд. Давлатали Саид, муовини аввалин нахуст вазири Тоҷикистон, дар як нома ба президенти Бонки Осиёи рушд навиштааст, пандемияи коронавирус иқтисоди Тоҷикистонро дар ҳолати форс-мажор ё монеаи муқовиматнопазир қарор дод ва кишвар ба кӯмак ниёз дорад. номаи Давлатали Саид ба Масатсугу Асакава, президенти Бонки Осиёи рушд, моҳи июн ирсол шудааст. муовини аввалин нахуст вазири Тоҷикистон дар нома навиштааст, Тоҷикистон барои ҷилавгирӣ аз таъсири манфии COVID-19 барнома иборат аз ду қисмат таҳия кард ки барои иҷрои он $364 миллион зарур аст. ба гуфтаи ӯ, қисмати аввали барнома барои бахши тандурустӣ ва ҳимояи қишри осебпазири ҷомеа равона шудааст. қисмати дуввуми барнома барои таъмини бехатарии озуқаворӣ ва дастгирии соҳибкорон аз ҷумла соҳибкорзанон нигаронида шудааст. Давлатали Саид навиштааст, бинобар хуруҷи коронавирус интизор меравад мизони бекорӣ дар кишвар то поёни сол 6.1% боло рафта шумори бекорон ба 100 000 нафар бирасад. дар ҳоле ки то шурӯи пандемия дар моҳи феврал бекорӣ дар Тоҷикистон дар сатҳи 2% қарор дошт. ҳамчунин ба гуфтаи ӯ, рушди иқтисоди Тоҷикистон бинобар пешбинии ҳукумат аз 7.5% ки қаблан пешбинӣ мешуд то ба 2.4% поин меравад. Давлатали Саид дар ҳоли аз пасравии иқтисод ва эҳтимоли афзоиши бекорӣ мегӯяд ки расонаҳои давлатӣ, хусусан телевизион, аз рушду нуму ва боз шудани ширкату корхонаҳои нав пайваста гузориш медиҳанд.
давлатали саид дар номааш ба бонки осиёи рушд гуфтааст дар сурати ҷорӣ шудани реҷаи гӯшанишинӣ рушди иқтисод ба сифр баробар мешавад ва ё ҳатто метавонад ба зери сифр фурӯ равад. Бинобар пандемияи коронавирус иқтисоди миллӣ ҳудуди 20% маҷмӯи маҳсулоти дохилиашро аз даст медиҳад, хулоса кардааст давлатали саид. Бо он ки ҳукумати Тоҷикистон барномаи зидди буҳронии худро $364 миллион арзёбӣ мекунад, то кунун бонки осиёи рушд ба Тоҷикистон $50 миллион грант ва ё кӯмаки билоиваз тақдим кард. Ҳамчунин ин бонк барои дастгирии хонаводаҳои муҳоҷиринӣ дар шароити мушкил қарор гирифта $30 миллион ихтисос дод. фурудгоҳи байналмилалии шаҳри хуҷанд аз бонки аврупоӣ таҷдид ва рушд $2 миллион қарз хостааст. маъмурияти бонки аврупоӣ таҷдид рӯзи 7 июл хабар дод ки фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд бо хуруҷи коронавирус ва қатъи парвозҳо даромадашро аз даст додааст. тибқи хабари бонк, фурудгоҳ барои нигоҳ доштани фаъолият то 21 апрели соли 2021 барои гирифтани $2 миллион қарз муроҷиат кард. бонки аврупоӣ таҷдид ва рушд ин қарзро ба фурудгоҳ ҷудо кардааст, вале ҷузъиёти доду ситати ду ҷониб ҳанӯз маълум нест. қарзпурсии фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд аз бонки аврупоӣ таҷдид дар ҳолест ки фурудгоҳи душанбе ҳудуди 1500 нафар кормандонашро ба рухсатии бемузд фиристодааст. дар пайи хуруҷи пандемияи коронавирус наздик ба 10,000 нафар дар бахши ҳавонавардии Тоҷикистон бекор монданд. дӯстони кулли Тоҷикистон аз наздикони журналисти шинохта Мирзои Салимпур хостааст дар таҳияи хабаргузориш бо ӯ ҳамкорӣ накунанд ва маблағе ки мефиристад нагиранд. намояндаи ин ниҳод гуфтааст сомонаи ахбор.com ки Салимпур муассис ва сардабири он аст бо қарори додгоҳи олии Тоҷикистон манъ шудааст ва ҳамкорӣ бо он мумкин нест. наздикони Салимпур ки барои як суҳбат рӯзи 3 июл ба дӯстони кулли Тоҷикистон даъват шуданд мегӯянд ҳушдорро пазируфтанд. Мирзои Салимпур як рӯз баъд аз даъвати наздиконаш ба додситонӣ рӯзи 4 июл ба унвони раиси дастгоҳи президенти Тоҷикистон Озода Раҳмон ва ба ёрдамчии президенти Тоҷикистон Абдуҷаббор Раҳмонзода номаи саркушода мунташир намуда ҳодисаро фишору таъқиби ноҷавонмардонаи хешовандонаш номид ва талаб кард пеши рӯи ин амалҳои зидди қонунӣ гирифта шавад. вале чанде аз фаъолони фейсбукии тарафдори ҳукумат даъвати хешовандони ӯро ба додситонӣ як амали қонунӣ ва муқаррарӣ номиданд. Мирзои Салимпур сабаби чунин бардхӯрдҳоро ба гузоришҳо дар бораи фасод, коронавирус, дар бораи фаъолиятҳои мухолифин ва ҳамроҳ нашудан ба ин бозии зидди оилаи президент рабт дод. сомонаи ахбор.com моҳи ноябри соли 2016 дар маркази ҷумҳурии Чех ба кор оғоз карда хабарҳои марбут ба Тоҷикистону минтақаро бостоб медиҳад. дастрасӣ ба ин сомона беш аз 2 сол боз дар Тоҷикистон масдуд аст. моҳи апрели соли ҷорӣ додгоҳи олии Тоҷикистон ин сомонаро ба рӯйхати вебсайтҳои мамнӯъ дар кишвар ворид намуд. дар Москав собиқ хабарнигори нашрияҳои Коммерсант ва Ведомости Иван Сафронов бо иттиҳоми хиёнат ба давлат боздошт шуд. дар ин бора Радио Свобода хабар медиҳад. ӯ аз моҳи майи соли ҷорӣ дар мақоми мушовири раиси корпораtsияи Роскосмос Дмитрий Рогозин оид ба сиёсати иттилоотӣ кор мекард. вале таври кордиҳандааш ба вебсайти Открытие медиа гуфтааст ин парванда ба Роскосмос рабте надорад. президенти Афғонистон Ашраф Ғани ҳушдор додааст ки афзоиши зӯроварии ҷангҷӯён ба раванди сулҳ бо Толибон таҳдиди ҷиддӣ ба бор меорад. 6 июл дар як конфронси онлайн Ғани гуфт ки мизони феълии хушунат дар муқоиса бо як соли пеш бештар шудааст. вале дар ҳамин ҳол ҳукумат ба музокироти сулҳ омодагӣ мегирад. ҳадаф аз конфронси президенти Афғонистон тақдими иттилоъ ба ҷомеаи ҷаҳонӣ буд. ӯ гуфт агар Толибон ҷангро идома диҳанд, раванди сулҳи Афғонистон бо таҳдиди ҷиддӣ мувоҷеҳ хоҳад шуд. ҷой ёдоварист ки ҳукумати Афғонистон ба музокироти мустақим ки ҳадафи он хатми ҷанги 12 сола дар Афғонистон аст омодагӣ мегирад. ҳукумат Толибонро масъули куштори садҳо афсари амниятӣ ва аҳолии осоишта дар чанд ҳафтаи ахир мешуморад. моҳи май ду ҷониб дар рӯзҳои ҷашни Иди Фитр оташбас ҷорӣ карда буданд. Толибон масъулияти аксари ҳамлаҳоро бар дӯш нагирифтанд, вале эътироф мекунанд ки дар манотиқи дурдаст афсарони амниятиро
هدف قرار میدهند. روز 7 ایول بمبگذاری مرگطلبانه در ولایت شرقی ننگرهار منجر به قتل یک فرمانده پلیس و 2 محافظ او شد. تا هنوز کسی مسئولیت این حمله را بر دوش نگرفته است. برمیگردم به خبرهای تاجیکستان. بعد از ظهر 7 ایول فروشگاه بزرگ اشان در دوشنبه آتش گرفت. اشان کلانترین فروشگاه فرانسوی در پایتخت تاجیکستان می باشد. ماموریت فروشگاه در صفحه رسمی خود نوشت که سوختار بنابر در حاجتخانه زنانه خاموش نگردیدن سیگار سر زده است. در وقتی به محل حادثه رسیدن کارمندان خدمات دولتی آتش نشانی در مساحت 1 متر مربع شیفت را زبانه آتش و آشیانه چهارم را قسما دود غلیظ فرا گرفته بود. مقامات امور داخلی شهر دوشنبه گفتند که حجم سوختار خرد بوده است. سوختار دیروزه تلفات جانی در پی نداشته است. فروشگاه اشان باشد ماه ایون سال 2016 به فعالیت آغاز کرد و به گفته مقامات برای بنیاد آن 13 میلیون دلار صرف شده است. و روز 6 ایول یک ماشین تمغه تویوتا کامری با 2 کارمند ریاست گفتگوی جنایی وزارت کارهای داخلی در موضع پته نویه عینی به فوندریو سرازیر شده است. در این باره نشریه فرش خبر میدهد. نصرت الله محمدزاده سخنگوی وزارت کارهای داخلی گفته است ماشین بنابر کفیدن چرخش به دریا افتاده است. کارمندان توانستند از آب بیرون برآیند. تنها قبرغه یک نفرش آسیب دیده است. وزارت کارهای داخلی میگوید که جستجوی ماشین در دریا ادامه دارد. و بینندگان عزیز اکنون برای شما از قرب اسعار خارجی معلومات میدیم که از طرف بانک ملی برای امروز چنین تعیین شده است. 1 دلار 10 سومانی و 30 درم است. 1 یورو 11 سومانی و 64 درم ارزش دارد. امروز قرب 1000 روبل روسی 142 سومانی و 50 درم تعیین گرده است که نسبت روز گذشته 60 درم کمتر می باشد. با سپاس از یک شما دوستان عزیز که در این صبح بر وقت ما رو همراهی کردید. من شما رو با خبرهای تازه 3 ساعت پس در اینجا منتظر خواهم بود و اگر در رفت پخش مستقیم شما سوال های به ما دادید که ما در پخش مستقیم بعدی جوابش رو پیدا کرده ما حتما برای شما پاسخ خواهیم داد. تا دیدار نوبتی خود رو احتیاط کنید.